Сия плюс. қироат кунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. киштибон ва наҳвӣ. он яке наҳвӣ ба киштӣ дарнишаст. рӯ ба киштибон ниҳодон худпараст. гуфт ҳиҷ аз нав хондӣ, гуфт ла, гуфт ними умри ту шуд дар фано. дилшикаста гашт киштибон зитоб, лек он дам кард хомӯш аз ҷавоб. наҳвӣ касеро гӯянд ки дастури забони арабиро нек медонад ва бар қавоиди ин забон мусаллит аст. қавоиди адабиёти араб дар миёни мусалмонон бисёр муҳим шумурда мешавад ва ҳамвора доноёни ин илм бар худ меболиданд. наҳвии достони мо низ ба дониши худ сахт мағрур буд ва аз ин рӯ илми худро ба рухи киштибон кашид ва ӯро маломат намуд ки чаро аз илми наҳв чизе намедонад ва чун ин донишро надорад ними умраш бар фаност. ин бигзашт то ин ки киштӣ дар доми гирдобе гирифтор омад ва дар маърази ғарқ шудан қарор гирифт. бод киштиро ба гирдобе фиканд. гуфт киштибон ба дон наҳвӣ баланд, ҳеҷ дони ошно кардан бигӯ. гуфт не эй хушҷавоби некрӯ. гуфт кулли умрад эй наҳвӣ фаност, зон ки киштӣ ғарқи ин гирдобҳост. нохудо ба наҳвӣ гуфт оё шино кардан медонед? гуфт намедонам. нохудо гуфт агар ман ба хотири надонистани наҳв ними умрам бар фаност, ба хотири надонистани шино тамоми умри ту барбод рафтааст, чун киштӣ дар ҳоли ғарқ шудан аст. эй ки халқонро ту хар мехондаӣ, ин замон чун хар бар ин ях мондаӣ. гар ту алломаи замонӣ дар ҷаҳон, нак фанои ин ҷаҳон бин вин замон. пас ҳаргиз ҳунари худ ба рухи дигарон макаш ва ҳунари дигаронро беҳунарӣ мадон, ки ҳар донише ба ҷои худ некӯ ва дар вақти худ судманд аст. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.